салом алейкум бародаро. Ин видеоуроки мо бахшида мешавад ба суруди муборакшоҳ дӯста дорам бурдаи дили ман. Дар видеои пештара ман ин суруда хонда будум. Дар ин видео мо тарзи навохтанашро худ мекунем, аккордо, тарзи бой. ин суруд навохтанаш осонтара, барое ки ҳамагӣ ду аккорд дора. Аккорди EM ҳам аккорди H7. Як бор дигар ба хотир мерасонем, аккорди EM дар дуюм лат чорум панҷум струна ҷихида мешавад, аккорди EM. Аккорди H7 дар дуюм лат якум, сеюм, панҷум струна, дар дуюм лат чорум струна ҷихида мешавад. Аккорди EM, аккорди H7. Ана суруд чӣ хонда мешавад? Дар вақти хондани суруд аввал аккорди EM сар мешавад дар вақти припевш. دوست دارم برده دل من باعث یار برده دل من суруд аккорди EM сар мешавад, дар аккорди EM чӣ сар мекунем? دوست دارم برده دل من دل من гуфтанда уже аккорд алиш меша, аккорди H7 меояд. EM دوست دارم برده دل من دوست دارم برده دل من H7. EM сар мегӯем, дили ман гуфтанда H7 мекапем. бо дар H7 дуюм хатш сар мегӯем, باعث یار برده دل من дили ман бо обратно EM меояд. як бор мебинем, دوست دارم برده دل من باعث یار برده دل من анаки куплет чӣ хонда мешавад? Куплетам EM сар мешавад, ҳами ду аккорда куплетам. ای ای نازنین هستم غلامت айё эй нозанин ҳастам, H7 меояд, ғуломат бо обратно EM. айё эй нозанин ҳастам, калимаи ҳастам H7 мекапем, ғуломат обратно аккорди EM. ای ای نازنین هستم غلامت дуюм хати куплеташ ҳамихе меояд. ای ای نازنین هستم غلامت بگیر دستم ببر بالای بامت дуюм хати куплеташ бигир дастам бубар болои H7 бомад EM обратно. бигир дастам бубар болои H7 бомад EM обратно. сеюм куплет бубин болои бом ҳеҷ кас набошад, бубин болои бом ҳеҷ кас H7 набошад, EM обратно. ببین بالای بام هیچ کس نباشه чорум хати куплеташ бидеҳ буса аз он гирди лабонат. бидеҳ буса аз он гирди H7 лабонат аккорди EM. як бор куплета пурраи аввал мебинем, аккордо, тарзи иваз карданаша аҳамият. ای ای نازنین هستم غلامت بگیر دستم ببر بالای بامت ببین بالای بام هیچ کس نباشه بیده بوسه از آن گیردی لبانت бо припев меояд. دوست دارم برده دل من H7 موسیاره برده دل من EM обратно. дуюм куплетчам ҳамихе навохта мешавад. در این دشتی واسه غوغا کنم من дар ин дашти васеъ ғавғо H7 кунам ман обратно EM. تو را از بوی گل پیدا کنم من туро аз бӯи гул пайдо H7 пайдо, калимаи пайдо H7 меояд, кунам ман обратно EM меояд. تو خود از بوی گل پیدا نمیشی ту худ аз бӯи гул пайдо ишдам
калимаи пайдо H7 да меояд аккорд намеши обратно EM. Ҷавониро ба ғам савдо кунам ман. Дар ҷавониро ба ғам савдо, калимаи савдо да аккорд алиш мекунем H7 кунам ман обратно EM. як бор суруда мехонем, аҳамияти ин куҷошда мешавад. Бои ин суруд, ҳамин бои бисёр сурудои помирӣ қариб ҳамаш ҳамин бои хати навохта мешаванд. И бой дар видеоуроки дуюми мо ки дар бахшида ба боё буд, дар бораи бой мегуфтем, навохтани дасти рост, ҳамунҷа нишон додагим тарзи навохтанаша. Як бор дига мебинем. ду бор бои ин суруд, ду бор поён, як бор боло, ду бор поён, як бор боло. ду бор поён, як бор боло, ду бор поён, як бор боло. Шумо метавонед ин боя ҳам чӣ хеле ки дар вақти шумо дар вақти суруд хондан ин боя метавонед ҳам заглушка қати хонед, ҳам без заглушка чӣ хеле хунонда маъқул мешавад. Заглушка қати ду бор поён, як бор боло, заглушка, як бор поён, як бор боло, ду бор поён, як бор боло, заглушка, як бор поён, як бор боло. як бор суруда мехонем. Баъд дар вақти сар шудани байд аҳамият дода бошед. Ма аввал камтар менавозам, пеш аз сар кардам дусат дорам, дар ҳамиҷаи гитара мезанам. Дар вақти иша майхтон вобастаи касе дафора пеш аз сар шидани суруд ҳамихе мезанед дусат дорам бордаи дили ман. Агар фора бе дар танаи гитара задан сар кунед, ҳамихе навохтан мегиред. дусат дорам бордаи дили ман, мосиёра бурдаи дили ман. ба ҳамин видеоуроки мо бахшида ба суруди муборакшод дустат дорам бурдаи дили ман ба охир расид. Ба фикрам фаҳмо буд аккордо, тарзи навохтани бой. Чизе нофаҳмо буд, чизе ки нафаҳмиден тарзи навохтани бой ё ки аккордои ҳамин суруд, дар комментариҳо нависен. Мо ислоҳ мекунем, видеоҳои ояндада бо хубтар мефаҳмонем агар нофаҳмо боша. Каналда подписатсия кунен, кадом суруддора мехоҳен ояндада фаҳмен, кадом суруддора айхуд кунем, нависен комментариҳода ҳатман. Мо видеоурокҳои ояндада мебарорем. Дар паноҳи Худо.